дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз нишондиҳандаи содироти асал ва тамоюли коҳишёбии он изҳори нигаронӣ намуданд. Обшавии пиряхҳо дар Ҳимолой ба 2 миллиард аҳолии Осиё таҳдид дорад. ҳалокати шаҳрвандони Тоҷикистон дар садамаи нақлиётӣ дар Қазоқистон. мулоқоти раиси вилояти Суғд бо муовини вазири рушди иқтисодии Федератсияи Россия. оғози парвандаи ҷиноятӣ нисбати модаре ки фарзандашро фурӯхтан мехост. кӯмаки башардӯстона ба паноҳандагони афғон дар Тоҷикистон. 3 варзишгари тоҷик дар Олимпиадаи Берлин иштирок мекунанд. дар ноҳияи Ховалинг зимни суханронии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар семинар-машварати занбӯри асалпарварӣ аз нишондиҳандаи содироти асал ва тамоюли коҳишёбии он изҳори нигаронӣ карданд, хабар медиҳад Амид Ховар. Сарвари давлат иброз намуданд, ки асали Тоҷикистон дар намоишгоҳҳои зиёди байналмилалӣ бо дар назар дошти сифати баланд, таъми хуш ва аз лиҳози экологӣ тоза буданаш сазовори ҷоизаҳо гардидааст. рушди соҳа ва афзоиши истеҳсоли асал имконият дод, ки дар пойтахти мамлакатамон шаҳри Душанбе ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ мағозаҳои зиёди фурӯши асал ва маҳсулоти занбӯри асалпарварӣ ташкил карда шуда, ин намуди маҳсулот ба шаҳрвандон ва меҳмонон мунтазам дастрас гардад. роҳбари давлат таъкид намуданд, ки ҷиҳати ба роҳ мондани содироти асал дар ҳамкорӣ бо маркази байналмилалии савдо зиёда аз 100 намуди асали Тоҷикистон аз озмоишгоҳи дорои аккредитатсияи байналмилалии давлати Олмон аз ташхиси лабораторӣ гузашта бинобар мусбат арзёбӣ гардидани сифати онҳо ба бозори давлатҳои Иттиҳоди Аврупо роҳ ёфтанд. вале ба таъкиди пешвои миллат нишондиҳандаи содироти асал то ҳол ночиз мебошад ва тамоюли коҳишёбӣ дорад. аз ин лиҳоз ба Кумитаи бехатарии озуқаворӣ, агентии Тоҷик Стандарт якҷо бо Вазорати кишоварзӣ ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати шаҳру ноҳияҳо супориш дода шуд, ки барои ташкили озмоишгоҳи миллии дорои аккредитатсияи байналмилалӣ тадбирҳои зарурӣ андешанд. ҳамчунин вазоратҳои кишоварзӣ, саноат ва технологияҳои нав, агентии содирот якҷо бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо дастур гирифтанд, ки ҷиҳати зиёд намудани ҳаҷми содироти асал ва дигар намудҳои маҳсулоти занбӯри асалпарварӣ чораҷӯӣ намоянд. вобаста ба ин вазорату идораҳои марбута муваззаф шуданд, ки барои ташкил намудани раванди пухта гардонидани асали ба содирот нигаронидашуда дар корхонаву коргоҳи коркард ва бастубанди асал корҳои амалиро ба роҳ монанд. обшавии пиряхҳо дар қаторкӯҳҳои Ҳиндукуш дар Ҳимолой ба 2 миллиард аҳолии минтақаи Осиё таҳдид дорад. таври Амид Ховар бо истинод ба Арменпресс хабар медиҳад. дар ин хусус Блумберг бо истинод ба маълумоти тадқиқотии Маркази байналмилалии рушди маҷмӯи кӯҳҳо, ки дар Непал ҷойгир аст, иттилоъ медиҳад. обшавии пиряхҳо метавонад боиси коҳишёбии минтақаи яхбастагии абадӣ гардад ва хатари ярчу обхезиро зиёд намояд. тағйирёбии иқлим инчунин метавонад ба коҳиш ёфтани захираҳои оби тоза дар 12 дарёи минтақа ва гуногуни биологӣ дар камарбанди Ҳимолой байни Афғонистон ва Мянмар оварда расонад. илова бар ин, офатҳои табиӣ ба бехатарию озуқаворӣ ва имкони тавлиди қувва тавассути нерӯгоҳи барқи обӣ таъсири манфӣ мерасонад. обшавии барф, пиряхҳо ва яхбастагии абадӣ маънои онро дорад, ки офатҳои табиӣ бештар ба амал омада, марговартару зиёновартар мешаванд, гуфт муовини директори марказ Изабелла Казиел. муаллифони тадқиқот муайян намуданд, ки байни солҳои 2011-2020 пиряхҳо дар Ҳимолой нисбат ба 10 солаи қаблӣ 65% бештар об шуданд. олимон ин равандро бо партовҳои зараровар аз манбаъҳои сунъӣ алоқаманд медонанд. онҳо тахмин мезананд, ки агар ин тамоюл идома ёбад, пиряхҳои Ҳимолой то охири ин аср метавонад то 80% ҳаҷми худро аз даст диҳад. раиси вилояти Суғд Раҷабой Аҳмадзода муовини вазири рушди иқтисодии Федератсияи Русия Дмитрий Волвачро ба ҳузур пазируфт. дар оғози мулоқот роҳбари вилоят ҳайати меҳмононро ба вилояти Суғд хайрамақдам гуфта аз муносибати дӯстонаи кишварҳо ёдовар шуд. таъкид гардид, ки вилояти Суғд дорои имкониятҳои васеъ буда бо минтақаҳои гуногуни Федератсияи Россия ҳамкории мутақобиларо ба роҳ мондааст. чунончи давоми соли 2022 мубодилаи молу маҳсулот байни вилояти Суғд ва минтақаҳои Федератсияи Россия
Россия ба зиёд аз 600 миллион доллари амрикоӣ баробар гардид. новобаста ба ин то кунун имкониятҳои истифода нагардида хеле зиёд мебошанд. соҳибкорон ва ширкатҳои бонуфузи Федератсияи Русия метавонанд дар татбиқи лоиҳаҳои хурду бузург аз қабили бунёди корхонаҳои истеҳсолӣ, коркард, бандубаст, кӯҳиву металлургӣ, насоҷӣ, аз худкунии заминҳо ва ғайра ширкат варзанд. Дмитрий Валвач дар навбати худ аз чунин таваҷҷӯҳ ва раванди ҳамкорӣ дар сатҳҳои гуногун изҳори қаноатмандӣ намуда, таъкид дошт ки ҳадафи аслии сафари ҳайат маҳз ба тақвияти ҳамшарикии соҳибкорони Федератсияи Россия ва Ҷумҳурии Тоҷикистон нигаронида шудааст. кормандони шӯъбаи корҳои дохилии вилояти Актюбе дар робита ба марги 4 шаҳрванди Тоҷикистон ба тафтишоти пешакӣ шурӯъ карданд. бино ба гузориши манбаъ 4 нафари дигар бо ҷароҳатҳои гуногун дар муассисаи тиббӣ наздиктарини ин шаҳр бистарӣ шуданд. ҳодиса санаи 21 июн тақрибан соатҳои 8 субҳ дар километри 631 шоҳроҳи Самара Шимкент дар наздикии рӯстои Кобда рух додааст. ронандаи мошини тамғаи Hyundai Starex шаҳрванди Тоҷикистон идораро аз даст дода мошинро чапа кардааст. дар натиҷаи садама 2 мусофир аз ҷумла як духтари 15-сола дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст омадааст дар хабар. дар ин бора дафтари матбуоти идораи пулиси вилояти Актюбе хабар медиҳад. баъдан маълум гардид ки боз 2 ҷабрдида аз ҷумла як ноболиғ дар шӯъбаи эҳёгарии бемористони маркази ноҳияи Кобдинск ба ҳалокат расидааст. вазъи 2 нафари дигар вазнен арзёбӣ мешавад. тибқи таҳқиқи пешакӣ ронанда дар ҳолати хастагӣ сари чандбарак будааст. иттилоъ медиҳад Спутник Тоҷикистон. дилдора Холмирзоеваи 33 сола сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд ба гумони даст доштан дар фурӯши фарзанди худ боздошт шуд. дар ин бора дар барномаи Вазорати корҳои дохилии Пайки Суғд хабар дода шудааст. ӯ мехост ки яке аз фарзандон духтари 3 солаашро ба ивази 5000 сомонӣ фурӯшад. муомилоти хариду фурӯш санаи 10 июн дар зодрӯзи духтарча таъин шуда буд. дар бораи ин кори Холмирзоева ба шӯъбаи кофтукови ҷиноятӣ раёсати Вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд хабари фаврӣ расид. дар натиҷа ӯ рӯзи муомилот бо далели шаъӣ боздошт гардид. худи Холмирзоева ҳангоми бозпурсӣ барои ҳифз ва бегуноҳ вонамуд кардани худ мегӯяд ки бо сабаби камбизоатӣ ба ин кор даст задааст. нисбат ба дилдора Холмирзоева мутобиқи моддаи 167 кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон яъне хариду фурӯши кӯдакон парвандаи ҷиноятӣ боз шуда дар ин модда ҷазои маҳрумият аз озодӣ ба муҳлати аз 5 то 8 сол пешбинӣ шудааст. иттилоъ медиҳад Азия Плюс. сокинони вилояти Суғд барои 43 хонаводаи паноҳандагони афғон кӯмаки башардӯстона ҷамъоварӣ карданд. дар ин бора аз бахши ҷамъияти Ҳилоли Аҳмари Тоҷикистон хабар доданд. гуфта мешавад ки бастаи хайрия аз маводи ғизоӣ ва гигиенӣ иборат аст. ҳамин тариқ ба ҳар оилаи гурезаҳои Афғонистон маводи ниёзи аввал 50 килограмм орд, 5 литр равған, 5 килограмм биринҷ ва шакар, инчунин 15 маводи гигиенаи шахсӣ ҷамъоварӣ дастрас шуданд. илова бар ин ба ҳар як хонаводаи афғон ки дар ноҳияи Ҷаббора зиндагӣ мекунанд таҷҳизот барои пухтупаз супорида шуд. ҷамъияти Ҳилоли Аҳмар таъкид намуд ки ҳадафи аслии кӯмак ба гурезагони афғон дастгирӣ ва баландбардоштани сатҳи зиндагии мардумест ки маҷбуран берун аз ватани худ зиндагӣ мекунанд. беш аз 500 гурезае ки дар 8 шаҳру навоҳии вилояти Суғд зиндагӣ мекунанд пули нақд хоҳанд гирифт. ба ин феҳрист сокинони навоҳии Конибодом, Исфара, Панҷакент, Ашт, Бобоҷон Ғафуров, Деваштич, Кӯҳистони Масчоҳ, Ҷаббо Расулов шомил шуданд омадааст дар хабарнома. Тоҷикистонро дар бозиҳои махсуси ҷаҳонии тобистонаи Олимпӣ Берлин 2023 се варзишгар намояндагӣ мекунанд. дар ин бора сафорати Тоҷикистон дар Олмон хабар додааст. ба иттилои манбаъ варзишгарони тоҷик дар намуди давидан ва тенниси рӯи миз иштирок мекунанд. дар ин чорабинӣ байналмилалӣ ҳудуди 7000 варзишгари риштаи варзиши сабуки дорои масъулияти рӯҳӣ ва норасоии шадиди зеҳнӣ аз 180 кишвари мухталиф дар 26 намуди варзиш ширкат меварзанд. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.